салом, ҳама хуб созен. имрӯз хабарҳои хеле соз, вале афсӯс хабарҳои бад ҳам ҳаст. Якум сар мекунем аз Муин Гафуров. ниҳоят якум бояшро бурид, вале афсӯс Муҳаммад Наимов мағлуб шуд. дар навбат чӣ гуфт дар бораи тоҷикҳо? Карим дар Тоҷикистон аст ва дар зали Раҷабиддин Байонов машқ карда истодааст. Як баъис тоҷик дар реалити шоуи хардкор баромад хоҳад кард бо чемпиони UFC ва Хамзат Чимаев ва тренери Хабиб Хавиер Мендес. сар мекунем аз баромадҳои ҷангбарони тоҷик дар UFC Арабистони Саудӣ. Муин Гафуров хеле хуб ҷанг кард. Асар Тоғихир фақат ба пеш рафта, ба рақиби худ хеле проблемаҳои калон кард. В общем, мисли Муин ҷангбаронро дар UFC американцо хеле наз мебинанд. Ҳам ударкаш хеле дар дараҷаи олӣ ва барбаҳаш ҳам зур. Ман танҳо тарз дидам ки боз Муин вақтҳои пешина фақат ба пеш рафта боз ягон удар пропускат накунад. Вале Муин ки дар Амрико тамрин мекунад, общем тренировка мекунад, аз хатокии пешина дарс гирифта, дар ин ҷангаш эҳтиётона ҷанг кард. Вале ба ҳар ҳол барбааш на он қадар хуб бачаҳои азиз. Ва умедворам ҳоло бо машқ карда ҳамаш тенҷ мешавад. Худи ҷангро бигӯем, 3 раундро Муин уверенно бурид. Дар ҳар як раунд Муин в общем дар соперники худ ба рақиби худ доминирует кард. В общем дар UFC Муин 3 ҷанг кард, 2 ҷанги худро дар пеш бой дод ва якумин бор наконец-то Муин бурид. Табрик аз ҳамаи болельщикҳои тоҷик ва мехоҳем ки дар оянда Муин ҳамеха бурида хай ҳоло чемпионам мешавад. Афсӯс, вале бародари мо Муҳаммад Наимов якумин бор дар UFC мағлуб шуд. Вале ман рости гап фикр мекардам ки Муҳаммад уверенно мебурад, барои он ки Муҳаммад хеле зур 2 ҷангаш дар UFC бурид ва ба худаш хеле уверенно шуда буд. Пеш аз ин ҷанг Муҳаммад хеле хуб менамуд ва ҷангро ҳам хеле хуб сар кард. Якум раундро бо боварӣ бурид, дуюм раундро ҳам бурид, вале дар сеюм раунд рақибаш ки якум бор дар UFC ҷанг карда буд, яъне дебютант буд, фаҳмид ки 2 раундро бой дод ва дар сеюм раунд ӯ танҳо накаут ё душит карданаш дар кор буд. Барои ҳамин ба пеш рафта пирӯзиро ба даст овард. ва дар ниҳоят дар вақти барба ба пушти Муҳаммад ромда буғӣ кард. Муҳаммад мехост рақибашро афтонад, вале рақибаш бо номи Лима шустригӣ кард. Худи Муҳаммад чанд моҳ пеш бо чемпиони олимпии барба Зоурбек Сидиқов дар Осетия тренировка мекард. Медонед вақте бо чемпиони олимпии шумо тренировка мекунед, барбаи шумо хеле зур нашакорад. Вале афсӯс аз кадом ҷиҳат бошад, фикр мекунам Муҳаммад монда шуд ё ки дигар чиз. Хай ин проблема нест. Мамаҷон рӯ афтода набош. То аз ин ҳам рӯзҳои сахт хеса дарҷи пирӯзо ба даст оварда будӣ. Барои ҳамин ин ҳам як дарс барои ту. Албатта ман 100% боварӣ дорам ба худ гирифта дарчи ҳоло чемпионам мешавӣ. Ва гуфтинӣ ки агар мехоста бошад бойҳои ҷангҳои дар UFC Арабистони Саудӣ шуда гузаштро полни бе ягон маъмуният бибинад, ба телеграм ман дароед дар онҷо любой бойҳай ва мехоҳед ки агар дар оянда ягон бойро бибинед, ба телеграм ман ҳамеша подписация кунед. Дар онҷо любой ссилка прямой эфир онлайнро ман барои шумо дастрас мекунам. Барои ҳамин бачаҳо биёед подписация кунед, хай мара падаш кунед. Ҳамин яке аз блогерҳои номдор ва беҳтарин Баҳриддин Ҷалолов ба худи Дана Вайт савол дод. Ӯ пурсид: имрӯз 2 ҷангбоз тоҷик дар ин ҷо ҷанг кард. Шумо дар оянда мехоҳед аз Тоҷикистон бо дигар паесҳоро ба UFC бигиред, мисли Самандар Муродов ва дигарҳо? Ва Дана Вайт гуфт: албатта, ман медонам ки дар Тоҷикистон бисёр ҷангборҳои хуб ва хеле зур мухлисӣ мекунанд ва ин барои мо хеле зарур. UFC дар Арабистони Саудӣ хеле хуб гузашт. Дар он ҷо русҳо ҳам бисёр русҳо ҳам мисли Волков, Волков или Шарабулит ҷанг карданд. Ва асоси ман мегӯям ин Шарабулит хеле ҷангори хеле хуб. Ин ҷангори доғистони американцода хеле маъқул. Даже ба кино ҳам даъват карданд Шарабулитро. Зрелищи хуб ҷанг хушрӯ бурид ва аз тарафи UFC $50,000 бонус падарка карданд. Боз ба рақиби Муҳаммад Наимов ҳам $50,000 тӯҳфа карданд ва ин хеле хуб барои ҷангорон. Ва оянда ният дорем ки ҷангорони тоҷик ҳам $50,000 бурида моро ба варзоб ё қайрақум даъват мекунанд. Хай омади гап буд. Хабари на он қадар хуб. Каримро афсӯс ки депорт карданд ва дар Тоҷикистон ҳаст ва дар зали Раҷабиддин Байонов тамрин, яъне тренировка карда истодааст. Дар он зал ҷангории хеле хуб бисёранд ва дар июл
Карим бой дорад дар Қазоқистон. Мо шодем Каримҷонро бародарон дастгирӣ доранд ва умедворем ки дар оянда дар UFC ҷанг монад. Охирин хабар ҳамин аст ки як ҷангавори тоҷик дар яке аз машҳуртарин муфтигапо дар Россия хардкор организация дар реалити шоаш намедонам по тоҷики чӣ мешавад реалити шоу дар он ҷо ҷанг монад. Реалити шоу ин дар як ҷо қариб 20 ҷанговаронро ҷамъ мешаванд ва ба ду тараф ҷудо мешаванд, ба ду команда. Қариб як моҳ зиндагӣ мекунанд, ҷанг мекунанд. Мисли як сериал бирин, хеле интересе. Ва дар он ҷо чемпионҳои пештари UFC Тайрон Вудли ва Рохолд тренировка мекунанд. Ҳамзат Чемаев ҳам дар он ҷо ҳаст, як мисли меҳмон. Ҳатто тренери Хабиб Хавер Мендес ҳам иштирок хоҳад кард. Исми ин баеси тоҷик Шаҳром Қодиров ва ба ин бародари худ танҳо ба пеш Тоҷикистон дастгирии шумо ба ман хеле дар кора. Тоҷикистон ба пеш. Ҳамин буда бачаҳой, хеле ҳар ҳафта ин хел хабарҳои муҳими бо ҷанговари тоҷик ман дар ин канали худ видео мекунам. Барои ҳамин бачаҳои азиз аз шумо фақат поддержка даркор, илтимос подписация кунед, лайкро биҷиқин. Дар оянда любой новисҳои хеле хуб дар ин канал мешаванд ва бойҳо ҷангҳое ки масалан дар UFC мегузарад, дар ACA, дар любой ҷанг мегузарад, ман дар телеграми худ силкашро ё видеошро мепартонам. Барои ҳамин бачаҳо то охир, то ҳафтаи дигар, хай.